Салом алейкум, ба ҳазор. Чӣ кардед шумо? Хуб ҳастед? Пеш аз он миннатдории ҳайати роҳбарикунандаро ба ҳама ки шумо мерасонед. Миннатдор ҳастем. Инам сарҷамъак омадем. Мо ҳама чизро бояд омода. Шукронаи миллати тоҷик. Саломат бошед. Раҳмат, раҳмат. Шумо хуб ҳастед? Саломат бошед. Иттифоқ ҳастем, сарҷамъ ҳастем, бояд доим ҳам хел бошем. Ина пири кор, ҷои кор дар инҷа ҳастанд. Ҷавононро бо тарбия кунем. Шукрона мекунем. Муваффақият шумо дорад. Раҳмат. Ҷотон ба роҳат биши биши нахезем. Инҷа ҳам ки тартиб аст, ки нахезем. Ба ҳамин самоат иттифоқ бошем, сарҷамъ бошем, раҳмат барои ҳама сарҷамъ. Шукрона мекунем ҳамаш, да? Муваффақият шумо. Ҳама вақт ҳамин ҷавонон дар инҷа ҳастанд. Чӣ кардед шумо? Хуб ҳастед? Раҳмат шумо. Як чорабинӣ ҳастад. Аку духтаракҳо, бачакҳои дар инҷо рӯш ҳастед, шумо талабо ҳастед. Ҳамин хониши калон дошта бошед. Пага ана ноҳияро обод кардан кор ҳамаи аз шумо вобастагии калон дорад. Ҳоли пага як шахсое мешаванд, ки ободкори ҳамин ноҳия шумо ҳастед. Оянда миллати тоҷик шумо. Саломат бошед, муваффақ бошед. Раҳмат барои. Салом алейкум, чӣ кардед шумо? Нағз ҳастед? Ҳама хуб ҳастед? Ба ҳазор шумо. Широи кор дар инҷа ҳастем, ҷавононро тарбия кардан кор. Насли ояндаи мо анамиё ҳастанд, ояндасози ватан. Миннатдори мақомоти иҷроия ҳукумати давлатӣ, миннатдори ҳайати роҳбарикунанда ба шумо мерасонем. Раҳмат барои хизматон. Саломат бошед. Ҳамин машқҳои кардастем барои тинҷии аҳолиё, барои ҳамин аст. Дар ҳама ҳолат бояд мо пешгирӣ кунем. Дар ҳама ҳолат тайёр бошем. Шукронаи ҳамин пешвои муаззами миллат мекунем, шукронаи миллати тоҷик мекунем, ки имрӯз мо сарҷамъ ҳастем, иттифоқ дорем. Анам ҷамъи шавӣ шумо ҳаминро нишон дод, ки чӣ қадр иттифоқ ҳастем, сарҷамъ ҳастем. Раҳмат барои ташрифтон барои ҳама. Саломат бошед. Раҳмат. Барои сари вақт ҷамъ шудану чорабиня омода кардану ба ҳамаи шумо медорем. Ҳама вақт иттифоқ бошед, дӯст бошем, бародар бошем. Саломат бошед. Раҳмат барои иштирок. Барои ҳайати роҳбарикунандаро ва аз номи худо шахсан мерасонем. Доим мо миллати тоҷик иттифоқ бошем. Шукр аз он кунем, ки мо давлати миллати худро дорем, роҳбари худро дорем, пешвои муаззами ҷаноб бо як шахсияти раҳмон ҳама маҳбуб кишвар. Дар ҳар як ҳолате ки бошад, мо омода бошем. Як чи ҳаста, ки намехезем, миннатдорӣ ба он мекунем барои ҳамае, ки сари вақт мо ташкил кардем ва кардем чорабиниро дидем. Ҳама вақт бояд ки омода бошем. Шукрона аз он кунем, ки миллати тоҷик имрӯз истиқлолияти давлатии худро дорем. Пешвои муаззаму маҳбуб президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳастанд, ки миллати тоҷики моро нигоҳ мекунанд ва мекунанд. Ба ҳамин хотир ҳамин сарҷамъии мо ҳам барои чи ҳаст? Барои бехатарию зиндагии осоишта доштан. Муваффақият орзу аз номи шахсан худам, аз номи роҳбарият ҳама шуморо миннатдор ҳастам. Муваффақ бошед, сарбаланд бошед, ғаму дарда набинед. Саломат бошед. Шумо хуб ҳастед? Нама каса пирои кор нағз ҳастед? Миннатдорӣ баён мекунем ба ҳар яки шумо аз номи ҳайати роҳбарикунанда, аз номи шахсан худам. Имрӯз наврас қатъи мо ки ҳастанд, имрӯз тарбия карда, ҳисси ватандӯстишон баланд карда ҳастанд. Баҳри ҳамин ватан бояд мо шумо хизмат кунем. Шумо одам раҳмат, ки падарсо хизмат кардани кори ҷамъият, кори муваффақият муваффақият шумо дорад. Раҳмат. Як чорабинӣ омода бошед. Миннатдорӣ шахсан худо баён мекунем ба ҳар яки шумо. Ҳар яки роҳбарикунанда, ки қатъи мо ҳастанд, миннатдорӣ баён мекунем. Ҳама вақт иттифоқ бошед. Фарзандро тарбия кунем, модарои азизи мо, ки ҳамин ояндасози миллати тоҷик бошанд. Муваффақият шумо дорад. Саломат бошед. رحمت محترم رئیس برای پیش زرندیدگی اومده ما از شما منظور هزار با رحمت. سلام باشید. رحمت. موفقیت شما دار. رحمت. Yani Serdar Serdar ben Türkiye Avrupa Mayor Gulmahmazada. Muhterem reis در ناحیه برجام 16 تا منطقه خزانه وجود دارد. از آن جمله جماعت деҳоти برجام در деҳаи Гулара. اطلاعاتی گرامی اشتباهان تشکیل مؤسسه ба ҳамин хотир машқ гузаронда мо як китоб ба ҳамин хотир мо мақсад гузаронда машқ гузаронем. Ба ҷои бехавф бурдем, албатта ба ҷои бехавф. Мақсад мардум бифаҳманд ки саломат бошем. Ҳамзамон ҳайати роҳбарӣ карда дар инҷа ҳастам. Мо минтақаҳои хавфноки дигарро дорем ки зери об буд, дар ҳолати обхезиш борону сатҳи дарё баланд шуду хавф зада, лекин корҳо рафтааст. Миннатдорӣ баён мекунем ба кумитаи ҳолатҳои фавқулода. Пеш аз он ба ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон сари вақт дастгирӣ кардам ва мақомоти ҷилои ҳукумати давлатии вилояти Хатлон ки мо ҳамонро бартараф кардем ва корҳо давом додем. Барои маълумот шумо муваффақият. Саломат. Додани ҳуҷҷатҳои лозима нисбати шахсе ки даст ба суди намудани ҷиноят мезанад омода аст. Саломат бошед. Миннатдорӣ баён мекунем ба умуман ба шӯъбаи корҳои дохилӣ, роҳбарият ва ҳайати шахсӣ. Дар ҳама чизо фаъол аст. Муваффақият шумо бошад. Саломат. Саломат бошед. Ҳамин ноҳияи Балҷон соли гузашта дар зимистон ҳама аксар шаҳр ноҳияда барф набуд, лекин мо тавонистем ки таъмин кунем. Миннатдорӣ боз коромо боз раҳмат бачаҳо ҳама ҳамин роҳҳои моро кодагиша мебинем, рангу борша мебинем, ҳамаи ҳаминро алан бачаҳо кардагӣ ҳастанд. Меҳнатҳое ки мекунанд шабона рӯзи миннатдорӣ баён мекунем ба шумо, шахсан ба шумо, ба ҳайати командаи шумо, аз номи шахсан худам, аз номи мақомоти иҷроии ҳукумати давлатӣ, аз номи ҳайати расонӣ. Саломат бошед. Сардори дохилии гражданӣ хадамоти санитарии пункти ноҳияи Барҷон барои иҷрои вазифа омода аст. Собиқи ҳамла мудири шӯъбаи эпидемиологӣ Шофиёи Шариф Файзалӣ. Саломат бошед. Шукрона аз он мекунем ки мо тинҷиамон дорем. Касалиҳои сироятӣ дигар дига нест, барои бачаҳои мо пешгирӣ мекунем, корбарӣ мекунем, аз он ҷумла ҳамаш. Муваффақият шумо, миннатдорӣ ҳама шумо. Саломат бошед. Шумо дар миннатдорӣ баён мекунам. Чӣ тавре гуфта гузаштам дар назди хайма, ҳамин кормандони соҳаи тиб ҳама фаъол ҳастанд. Чӣ дар чорабинои фарҳангӣ, чӣ дар чорабинои сиёсӣ, чӣ дар самти муваффақият орзу мекунам. Доимо муваффақ бошед. Сарбаланд бошед. Саломат бошед. Озод. Миннатдорӣ баён мекунам ба ҳар як шумо. Пеш аз он ки мо дар як муҳлати кӯтоҳ сарҷамъ шудем, худо накунад ягон ҳолатҳои бад ва дар ҳама ҳолат мо шумо омода бошем. Миннатдорӣ баён мекунем аз номи шахсан худам, аз номи ҳайати роҳбарӣ. Муваффақият шумо бачаҳо. Сарбаланд муваффақ бошед. Сардор мудофиаи гражданӣ ҳайати шахсии комиссариати ҳарбии ноҳияи Балҷон ҳайати роҳбарикунандаи комиссия фавқулодаи мақомоти давлатии ноҳия гурӯҳкорӣ дар назди комиссариати ҳарбӣ. Низом мудир раис ҳайати шахсии шӯъбаи корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Балҷон барои вазифаи иҷрои хидматӣ омодаанд. Гузориш медиҳад муовини сардори шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Балҷон подполковник Мунис Иззатшоев. Озод. Озод. Саломат бошед. Пеш аз он мо миннатдорӣ баён мекунем ба шӯъбаи корҳои дохилӣ, ба роҳбарият, ба ҳайати шахсӣ. Дар ҳар чорабиниҳое ки мешавад, низоми тартиботи ҷамъиятиро бинем дар ноҳияи Балҷувон мо корбарӣ омадем. Чорабиниҳои сиёсӣ мешавад, фарҳангӣ мешавад, пеш аз ҳама мо шумо омода ҳастем. Ман ба чодам гап задам, ҳолатҳое ки буд ки якумин шуда кормандони анами шӯъбаи корҳои дохилӣ худо нишон дод ҳаминҷо мешавад. Вай рафта буд Қирғизистон, ҷангҳои нофаҳмӣ вай буд, якумин шуда таҳти роҳбарии анам Иззатшоев рафта будам, миннатдорӣ баён мекунам барои хизмати ҳар як шумо. Ба ватан сидқан хизмат кардам, софдилона хизмат кардам. Барои ободии ани ватан бояд мо сарҷамъ бошем, иттифоқ бошем. Худо накунад ки ягон вай шавад, ҳолатҳои дигар. Шукр аз он кунем ки мо имрӯз пешвои муаззами миллати худро дорем, давлати худро дорем, миллати худро дорем. Шукрона мекунем. Муваффақият ба чашм омад. Бори дигар миннатдорӣ аз номи шахсият худам, аз номи ҳайати роҳбар. Саломат бошед. Боз аз тарафи шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як амалиёт доранд, аз ҳами шумо гузаронида мешавад. Аз тарафи шӯъбаи корҳои дохилӣ амали шумо, шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ амали шумо. Аз тарафи шӯъбаи дар мавзеи осебдида, мавзеи зарардида, яъне ки ғоратгар аз ламе истифода бурда даст ба ғоратзанӣ даст заданд, ки аз тарафи гурӯҳи кории шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ҷои ҳодиса дастгир карда шуд. Аз фурсат истифода бурда даст ба дуздӣ мезанад, ки аз тарафи намояндагони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Балҷувон дар ҷои ҳодиса дастгир карда шуд. Ҳоло навбат ба хадамоти оташнишонии ноҳия. Аз баъзе шаҳрвандон бемасъулиятӣ ҳис карда дар ҷои ҳодиса сӯхтор ба амал омад, ки аз тарафи хадамоти оташнишонии ноҳия ба ҷои ҳодиса сафарбар карда мешавад. Фиёрии амалӣ расонида истода аст. Дастаи зудамали наҷотии минтақаи Кӯлоб дар якҷоягӣ бо хадамоти оташнишонӣ, хадамоти тиббӣ ва гурӯҳи дастаи зудамали наҷотдиҳии шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар минтақаи Кӯлоб дар ҷои ҳодиса сафарбар карда шуд. Хадамоти оташнишонии нишонӣ дар ҷои ҳодиса яъне сӯхтор пурра хомӯш карда шуд ва зарардидаро ба нуқтаи тиббӣ сафарбар карда шуд. Навбатӣ ба муҳтарам раис сардори нуқтаи граждании ноҳияи Балҷувон дода мешавад. Муҳтарам раис, марҳамат. Ташаккури зиёд, муҳтарам афсарон, ҳозирини гиромӣ, шаҳрвандони гиромиқадри ноҳияи Балҷувон. Пеш аз ҳама, чӣ тавре ки шумо ҳар як шумо огоҳ ҳастед, дар асоси нақша чорабиниҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва амри раиси вилояти Хатлон, асоси амри раиси ноҳияи Балҷувон машғул омодагӣ ва ҳолати мудофиаи гражданӣ амалӣ шуданд ва ман пеш аз ҳама миннатдорӣ ба ҳар яки шумо мерасонам, хусусан ба ҳайати роҳбарикунанда ва ба шаҳрвандони гиромиқадре ки имрӯз дар чорабинӣ омода иштирок карданд. Ҳама вақт мо сарҷамъ бошем, иттифоқ бошем. Шукр аз он кунем ки миллати тоҷик таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз сарҷамъ аст, иттифоқ аст ва фахр аз он мекунем ки дар ҷаҳон мамлакати Тоҷикистон, яъне Ҷумҳурии Тоҷикистон дуюмин давлате мебошад ки амнияти худро дорад ва амнтарин мамлакат дар ҷаҳон ба шумор меравад. Боиси фахри ман ин аз он нишон медиҳад ки ҳар яке мо саҳмгузор ҳастем, хусусан сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ, ҳайати роҳбарикунандаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва худи шаҳрвандони ноҳияву ҷумҳурӣ ва дигарон. Ва боварӣ дорам ки ҳар як дастуру супоришҳое ки аз тарафи роҳбарият мешавад, мардуми сарбаланди ноҳияи Балҷувон якдилона иҷро мекунем. Ман пеш аз ҳама аз номи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз номи роҳбари гурӯҳи кори бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз номи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилояти Хатлон ва шахсан аз номи худам ва мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Балҷувон ба ҳар яки шумо ҷаҳони сипос орзуманд ҳастам, миннатдорӣ баён мекунам, ки бигзор доимо ҷумҳурии мо тинҷи амон бошад. Ноҳияи Балҷувон зодаи истиқлол аст, ки диде дар арафаи 34-солагӣ мо чӣ қадар иншоотҳо ба истифода додем ва бозам гулгулшукуфон бошад, доимо осмони софи беғубор бошад. Мо пеш аз ҳама нагузорем, ки ҳар як бехалаф, ҳар як шаҳрвандое ки ҳастанд зидди оромӣ ҳастанд, зидди тартиботи ҷамъият аст ё ки зидди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон нагузорем. Мо бар зидди экстремисту терроризму мубориза барем, насли навраса тарбия кунем, ҳаракат кунем, ки дар доираи қонунҳои амалкунандаи Ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ ва ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз он ҷумла ноҳияи Балҷувон, шоистаи зиндагӣ босаодат дорад. Мо ҳаракат мекунем. Анами боғҳои фарҳангӣ, анами гулгаштҳое ки мо дорем, ҳамин иншоотҳое ки кардагӣ аст, ҳама барои шумо аст. Шукр аз он мекунем, ки имрӯз мо пешвои муаззами миллати худро дорем, шукр аз он мекунем, ки мо Ҷумҳурии Тоҷикистони худмон дорем, шукр аз он мекунем, истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дорем. Ва ҳар яки шумо дар охир миннатдорӣ баён мекунам. Бигзор ки доимо анамхел сарҷамъ бошем, иттифоқ бошем, ҳеҷ вақт ғаму дарда набинему дар касбу кори ҳар яки шумо муваффақиятҳо орзуманд ҳастам ва доимо сарбаланду иттифоқ бошем. Шукр аз он кунем, ки Ҷумҳурии Тоҷикистони мо бисёр як миллати тоҷики мо миллати таърихии фарҳангӣ ҳастанд, аз он ҷумла ноҳияи Балҷувон. Ҳар як шаҳрванди ноҳияи Балҷувон саҳмгузор ҳастанд баҳри ободӣ ва шахсони далери ҷасур ҳастанд. Миннатдорӣ баён мекунам ва ҳар як шумо бори дигар борбориҳо саломатии бардавом ва муваффақиятҳои нав ба нав орзуманд ҳастам. Саломат бошед. Ман навбатӣ ба сардори раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда муфаққият дар вилояти Хатлон полковник Маҳмадзода дода мешавад. Марҳамат. Ташаккури зиёд. Чӣ хеле ки муҳтарам раис гуфтанд, дар асоси нақшаи ҷумҳуриявӣ, ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат ба имзо расидааст, амри раиси вилоят, амри раиси ноҳияи Балҷувон бароварда шуд ва аз 24 то 26 имрӯз рӯзи охирон аст, машқи мукаммали мудофиаи гражданӣ дар мавзӯи амали ҳайати роҳбарикунанда гузашта истодааст. Дар мақомоти ноҳияи Балҷувон ҳамаи ҳолатҳои фавқулода бошад, дар замони ҷангӣ бошад, нақша ҳаст. Имрӯз мо ба хотире ки мардума шуморо ғам натем, овардем дар стадион эвакуатсия кардем, лекин дар бигзор аслам нашаваду, лекин ҳама ҷош муайян шуда. Мақсади машқи мо ки бори дигар шумо донед, ҳамин дар ҳолати ё фавқулода ё дигар ҳолатҳо чӣ хел мегузарад ҳамин корҳо. Мақсади мароми асосии мо таъмин кардани амнияти шумо аст. Гурӯҳе ки фаъолона дар рафти гузаронидани машқ мукаммал иштирок намуданд, аз тарафи ҳайати роҳбарикунанда ба сипоснома сарфароз ронда мешавад. Раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мудофиаи гражданӣ дар вилояти Хатлон мукофонида мешавад ва муовини якуми раиси ноҳия Қодирзода Абдуғаффор барои ҳамкориҳои мутақобилан судманд ва иҷрои дурусти вазифаҳои хизматӣ дар ташкил ва гузарондани машқи мукаммали мудофиаи гражданӣ рӯзҳои 24-26 сентябри соли 2025 дар ноҳияи Балҷувон, вилояти Хатлон, сардори раёсат полковник Ҷамшед Маҳмадзода. Ба ҳамин мазмун ба раиси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон Зоҳирзода Маърифа ба ҳамин мазмун ба муовини раиси ноҳия Ҳақназарзода Балхия ба ҳамин мазмун раиси ҷамоати деҳоти Балҷувон Гулов Давлат ба ҳамин мазмун ба мудири бахши кор бо занон ва оила Пирова Ба ҳамин мазмун ба мудири бахши кор бо ҷавонон Гулмамадзода Аҳрор. Ба ҳамин мазмун ба мудири бахши дин, танзим, анъана ва ҷашну маросим Рустамзода Сайҷафар. Ба сардори хадамоти тиббии ноҳия Ашуров Алиакбар. Ба ҳамин мазмун ба сардори шабакаҳои барқи ноҳия Шарипов. Раҷабзода Ҷумъахон. Ба ҳамин мазмун ба суди ноҳияи Балҷувон Фирдавси Муродалӣ. Ба ҳамин мазмун ба сардори шӯъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллӣ Камолов. Ба ҳамин мазмун ба прокурори ноҳияи Балҷувон Муқимзода Мурод. Ба ҳамин мазмун ба сардори шӯъбаи вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Балҷувон Давлатёрзода Орзу. Ба ҳамин мазмун ба сардори бахши Кумитаи лотаи фавқулодда ва мудофиаи граждан дар ноҳияи Балҷувон Гулмамадзода Баҳром. Ба комиссариати ҳарбии ноҳияи Балҷувон Хабарзода Сайраҳмон. Ба ҳамин мазмун ба сардори хадамоти давлатии оташнишонии ноҳия Ҳасанзода Аламшоҳ. Ба сарвари давлат содиқона хизмат мекунем. Ба ҳамин мазмун ба раис сардори мудофиаи граждании ноҳияи Балҷувон Сафарзода Бахтиёр Ғанӣ дода мешавад. Марҳамат. Хизмати ҳама мардуми ноҳияи Балҷувон аст. Муваффақият, раҳмат ҳазурон бошед. Иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷувон сипоснома мукофонида мешавад ба шӯъбаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар минтақаи Кӯлоб барои ҳамкориҳои мутақобилан судманд ва иҷрои дурусти вазифаҳои хизматӣ дар ташкил ва гузаронидани машқи мукаммали мудофиаи гражданӣ дар мавзӯи амали ҳайати роҳбарикунанда, комиссияҳо, қувва ва воситаҳои мудофиаи гражданӣ бо ҷалби зернизомҳои вазифавӣ ва ҳудуди низоми ягонаи давлатӣ оид ба пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулода рӯзҳои 24-26 сентябри соли 2025 дар ноҳияи Балҷувон. Раиси ноҳияи Балҷувон муҳтарам Сафарзода Бахтиёр Ғанӣ. Ҷумҳурии Тоҷикистон содиқона хизмат мекунем. Муборак шавад. Бо ҳамин мазмун сардори бахши меъморӣ ва шаҳрсозии ноҳия Ғафоров Абдураҳмон маромад. Ва мудири менеҷери кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳия Ҳалимов Рамазон маромад. Бо ҳамин мазмун ба мудири бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дар ноҳияи Балҷувон Абдуллоева Сафармо маромад. Бо ҳамин мазмун ба давлатии автомобилӣ Шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Балҷувон Ализода Бахтиёр. Марҳамат. Муборак бошад. Ин раҳмат ҳамаи шумо дар хизматҳои бузургворӣ пешнавидия кардааст. Ба ватан содиқона хизмат мекунам. Бо ҳамин мазмун ба сардори раёсати вазорати молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Балҷувон Зоирзода Гулаҳмад. Марҳамат. Вазорати андоз дар ноҳияи Балҷувон Абдулҳамиди Зоирзода Абдулҳамид. Ба дастаи зудамали наҷодиӣ дар шаҳр ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб. Марҳамат. Бо ҳамин мазмун ба полковник Ҷалилзода Абдусалом Абдукарим, муовини сардори раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Хатлон. Марҳамат. Бо ҳамин мазмун ба полковник Маҳмадзода Ҷамшед Бобохон, сардори раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Хатлон. Марҳамат. Аз номи аҳли шаҳрвандони ноҳияи Балҷувон шахсан аз номи худ табрик мекунем. Арзанда ҳастед, акаи ҷонқадри мо, бори дигар табрик. Муборак бошад. Ба ватан содиқона хизмат мекунам. Сипосномаи бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи Балҷувони минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон. Мукофонида мешавад раиси маҳаллаи деҳаи Тутхона Иброҳимов Муродалӣ. Марҳамат. Бо ҳамин мазмун Файзов Шеравган. Муборак бошад. Арзанда ҳастед. Раҳмат барои хизматот ҳамаш. Арзанда ҳастед. Муборак бошад. Бе. Муборак бошад. Бо ҳамин мазмун Хаспалаев Дилшод, директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 1 ноҳияи Балҷувон. Марҳамат. Бо ҳамин мазмун директори хоҷагии ҷангали ноҳияи Балҷувон Раҳимов Мустафо. Марҳамат. Бо ҳамин мазмун сардори бахши омор дар ноҳияи Балҷувон Касиро Давлатшоҳ. Бо ҳамин мазмун сардори муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Балҷувон Ҷумъазода Зайниддин. Марҳамат. Муборак бошад. Бо ҳамин мазмун сардори корхонаи фаръӣ хоҷагии манзилию коммуналӣ Юсупов Иззатулло. Марҳамат. Бо ҳамин мазмун ба Иброҳимзода Ҳасан, мудири бахши ҳифзи муҳити зист дар ноҳияи Балҷувон. Марҳамат. Бо ҳамин мазмун ба Муҳаррири рӯзномаи газетаи Балҷувон Собиров Алишер. Марҳамат. Бо ҳамин мазмун ба сархатиби ноҳияи Балҷувон Хоҷаев Саидаҳмад. Марҳамат. Бо ҳамин мазмун ба мудири бахши фарҳанги ноҳияи Балҷувон Миралиев Алишер. Барои ҳама хизматҳо баракат арзанда аст. Ташкил кардем.